خودی اما کاش گفت که همین دوداری ما همین تماشینیک است. бахтиёр шовалиев сокини ноҳияи восеро охири соли 2019 ҳамроҳ бо 10 нафар аз мардикорбозори душанбе бо ваъдаи кор ба минтақаи ёқутистони Русия бурданд. ӯ мегӯяд ин ваъдаи кор фиребу қаллобии як ҳамватанамон будааст ки онҳоро тӯли чанд моҳ бе маошу ғизо кор фармуданд. дарахтзанӣ мерем, ойлик 35,000 ҳамаи расход пул мул шайхидам, ҷои хов хурду хӯрок метам. моро бурд якутия шаҳри алдан 740 километр дур. дар ҷангал рӯй дод, ягон шароити гуфтагии иҷара накард. оқибат қарз қавла қати гаштем ба Тоҷикистон омем. ҳар сол садҳо нафар муҳоҷири тоҷикистонӣ мисли бахтиёр ба фиреби гурӯҳу нафарони алоҳида афтида дар кишвари муҳоҷират муддатҳо азият мекашанд. як сабаби ба чунин ҳолат афтидани муҳоҷирон надонистани қоидаву қонунҳои муҳоҷират дар кишвари бегона гуфта мешавад. бо манзури ин хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии ҳайати шафқат, Бори, нахуст, сомона ва замимаи мобилии Раҳнамои муҳоҷирро фаъол карданд. замимаи мобилӣ фарогири муҳимтарин маълумот ва ахбор барои муҳоҷирон буда аз 3 қисми таркибӣ иборат аст: қабл аз муҳоҷират, дар давраи муҳоҷират ва баъд аз муҳоҷират. ҳамаша вай приложени худаш ошкор мефаҳмонад ки дар кадом ҳолат чӣ кор кунӣ бояд чӣ кор накунӣ. вай мехонӣ уже худат мефаҳмӣ ку. коршиносони бахши муҳоҷират бар инанд ки Тоҷикистон дар бахши истифодаи фановариҳои рақамӣ дар бахши муҳоҷират аз кишварҳои ҳамсоя дар Осиёи марказӣ хеле дер мондааст. вале истифодаи замимаи телефонии раҳнамо барои муҳоҷиронро қадами пештар дар ин маврид медонанд. он муҳоҷироне ки камтар савод доранд, камтар бо интернет сару кор доранд, камтар маълумоти кофӣ доранд, метавонанд истифода баранд. яъне онҳо маълумотро на аз кӯча мегиранд, на аз кӯчаҳои Москав мегиранд ё аз ҳамшаҳрон мегиранд, балки худашон бо чашми худашон мебинанд, мехонанд, мулоҳиза мекунанд, баъд як хулоса мебиёранд. ҳамагӣ бо як бор ройгон боргирӣ намудани заминаи мобилӣ, муҳоҷир метавонад онро дар тамоми раванди муҳоҷират истифода барад, зеро он ивазкунандаи буклету варақаҳои таблиғотӣ, китобчаҳову шарҳи қонунҳои ба ин самт тааллуқ дошта мебошад. баъд аз боз шудани марзҳо ва озими муҳоҷирати корӣ шудани садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон, ин замимаи мобилӣ метавонад роҳнамои муфид ба ҳангоми сафар ба кишвари қабули муҳоҷирон бошад. бо дар назардошти кишвари аслии қабулкунандаи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон будани Русия, дар ин замима куллияи тағйирот дар қонунгузории ин кишвар барои муҳоҷирон зикр шудааст. ҳамзамон тавассути ин замима муҳоҷирон дар маҳалли иқомату кори худ дар Русия метавонанд бо масъулини намояндагиҳои дипломатии Тоҷикистон ва хадамоти муҳоҷирати кишвар дар тамоси доимӣ бошанд.